хониши бадеии Романи Мавҷи Муқтадир. офтоби зимистон чун лаълии сурх аз уфуқ сар боло кард. дар атрофу акноф оромии ҳукмрон буд. ин оромиро садои ҳаракати поезд вайрон карда бошад ҳам Пулод сар набардошт. вай ҷумлаи охирини мактуби падарашро, ки ман дар бораи ту ба вай бисёр ҳикоя мекунам, навишта буд, такроран мехонд. дадаҷон, ту дар бораи ман чиро ҳам ҳикоят мекунӣ? гӯё ки бо падараш суҳбат мекарда бошад. мактуб дар дасташ гап зад. ман чӣ гуна ҷасорате нишон додам, ки ба қаҳрамонии ҳатто ҳамин Ваня қиёс мекунӣ? ним соат пеш аз ин ҳамчун кӯдак хурсандӣ мекардам, ки ман аз бӯрон ғолиб омадам. охир дар ин обу ҳавои бад ман ба куҷо мерафтам? аз сохтмон ба хона. ҳамин ҳам ҷасорат шуд. аз Турахонов тарсидам. оҳиста чизҳоямро бардошта ба роҳ даромадам. вай аз пеш намехост, ки ман дар сохтмон кор кунам. вай ба нияташ расид. аммо ман чӣ? вай лабонашро то сахт дард карданаш бераҳмона газид. бегоҳӣ вай худро ба солдате, ки ҳар гуна монеаҳоро бартараф карда метавонад, монанд карда буд. қаҳрамон будааст. охир вай ба пеш не ба ақиб меравад кӯ. бинобар ин вай худро ноқаноатманд ҳис мекунад. табаш хира ва дилаш торик аст. вай таслим шуда байрақи сафедро барафрошт. дар назди Ваняи хурдсол латта бар ин тарсончак менамояд. вай дар рӯзҳои душвортарин ҳам рӯҳан наафтода якравона фарҷоми неки худро нигарон будааст. медонистааст ва бовар мекардааст, ки қисмҳои худамон омада деҳаро аз асорати фашистон озод мекунанд. вай бошад ба қадри ҳоли худ ба онҳо ёрӣ мерасонад. вай дар ҳақиқат ёрӣ расонидааст. боз чунон ёрӣ расондааст, ки ана вай ленинчии ҳақиқист. падараш ӯро ҳамин тавр номидааст. Пулод чӣ? агарчи вай ҳоло узви комсомол ҳасту ҳанӯз коммунист не? магар вай фарзанди партия нест? оре, вай ҳам фарзанди партияе, ки аз ҳеҷ гуна монеаҳо натарсида пеш рафтанро таълим медиҳад. аммо Пулод бошад, на ба қуввати худаш, на ба ёрии дӯстонаш бовар накарда ақиб гашт. дар назди Турахонов ақиб гашт. боз аз назди ҳамон Турахонов гаштаву баргашта баргашт. охир сохтмон мулки меросии Турахонов аст. бинеда таҳдид карда, ман ба ту нишон медиҳам, дар ин ҷо фармонфармо кӣ мегӯяд. албатта сохтмон аз они халқ аст. Пулод ҳам ба Турахонов ҳамин тавр ҷавоб дод. падараш мегуфт, ки роҳбар ин фармонфармо не, балки хизматкори халқ аст. худи падараш солдати партия, фарзанди содиқи халқ, хизматкори ғамхори он буд. Турахонов такаббурӣ карда худро хоҷа мепиндорад. лекин аз афташ вай намедонад, ки дар куҷо зиндагӣ мекунад. майлаш, ҳоло Пулод бо ӯ гапзанон карда мебинад. Анвар албатта Пулодро дастгирӣ мекунад. халқам ӯро ҳурмат мекунад. худаш ҳам одами буздил нест. оре, на фақат Анвар ёрӣ медиҳад, ҳақ ба ҷониби падараш аст. бисёр гапу кор ба одамони оддӣ вобаста аст. акнун Пулод ба назди одамони оддӣ рафта ба онҳо муроҷиат мекунад. Анвар ба вай маслиҳат дода буд, ки фикр карда бинад ба касби худаш бетонгарӣ баргардад беҳтар нест. дар ҳақиқат бетонгарон дар ихтиёри Турахонов нестанд. тобеи саруправленияи сохтмон ҳастанд. аммо эҳтимол ба бригадаи бетонгарон ҳам намондан кӯшиш карда бинад. ҳеҷ набошад онҳоро тарсонида касалии сирояткунанда дорад мегуфтагист. лекин аз касалии ӯ Рустам натарсид ва ҳазар накард. Шермат ҳам барои чӣ Никитин метарсидааст? Пулод ҳам ҳамаи воқеаҳоро ба ӯ ҳикоят мекунад.
Никитин фикри ӯро мефаҳмад ва ба кор қабул мекунад. тамоми сохтмон Никитинро дӯст медорад. Вай бригадири обрӯманд ва пешқадам аст. маълум ки ба одам меҳрубон. агар баръакс мебуд, оё вай метавонист ки одамонро муттаҳид кунад ва онҳоро аз паси худ бибарад? рост аст ки Турахонов ҳам сардори минтақаи пешқадам аст. дар ин ҷо ягон сирре будагист. бо нуки даст кор карда ба одамҳо меҳрубон нашуда, пешқадам будан мумкин не. вай дар бораи халқ ҳаргиз фикр намекунад. дилаш санг бар ин сахт аст. ҳоло ту сабр карда ист, Акрамхон. кӣ будани туро ман ба ҳама нишон дода мемонам, фикр мекард Пулот. пулот ин суханонро аз дилаш гузаронида, муштонашро гиреҳ кард. ба вай одат шуда буд ки бо одами бад, хоҳ дар наздаш ва хоҳ дар ғайбаш мунозира кунад, муштояш беихтиёр фушурда ва гиреҳ мешуданд. ин Пулот дарҳол алов бар ин дар мегирад ва зуд хулосаҳо мебарорад. хурдтарин дурӯғ ва беадолатиро ҳис кунад, оташин мешавад. аммо ин навҷавонро барои хунгармиаш сарзаниш кардан дуруст? чӣ ҳам гӯем, ин гуна одамҳои хунгарм ҳар қадар бисёр бошанд, дар ин олам дурӯягӣ ва беадолатӣ ҳамон қадар камтар мешуд. бигзор ки ин гуна ҷавонҳо дар ягон чиз андак ноҳақ ҳам бошанд, фақат ин ки бепарво ва сусту заиф набошанд. Пулот боз муштояшро маҳкамтар фушурда, абрӯ дар ҳам кашиду дарҳол чеҳрааш шукуфт. зеро акнун вай чӣ кор карданашро дониста буд. фикри рафта ба Никитин дучор шудани худ дар дилаш пухта шуд. оре, на ба сӯи Бахмалқишлоқ, балки аз нав ба сохтмон, ба назди бригадири шӯҳратманди бетонгарон Никитин бармегардад. ба гӯши Пулот аз дуродур садои суруди ноҷуре расида омад. Пулот сар бардошта занону духтаронеро дид, ки аз саргаҳи пахтазор қадамзанон ба кӯракчинӣ меоянд. зиндагии онҳо албатта ширин набуд. шавҳарон ва бародаронашон дар ҷанг буданд, аммо дар ин гуна саҳарӣ ҳавояш соф, аз афти кор нахонда наметавонистанд. онҳо аз баромадани офтоб ва мулоим шудани ҳаво, ки барои корашон мусоидат мекард, онҳо аз ин хурсанд буданд. дар ин суруди онҳо ҷавонписарон ва маҳбубаҳои онҳо ва ҷанговарони баҳодур, ки ба фашистон зарбаҳо мезаданд ва музаффарияти ногузири лочинҳои ситораи сурхдор бо виқори бар ваҳшиёни мурдор мадҳу ситоиш мехонданд. эҳтимол ҳозир бинокорони ГЭС ҳам хурсанд будагистанд, аз дил гузаронид Пулот. онҳо дар бурон ҳам кор мекарданд, лекин дар ҳавои бад нағз кор карда намешуд. меҳнати қаҳрамонона ин ҳамон меҳнатест, ки аз он фоидаи бисёртар бошад. занону духтарон бар раддаҳо тақсим шуда даромаданду кӯракчиниро сар карданд. ҳамаашон сархам кӯрак мечинданд. вай аз худ шарм дошт, ки аз беҷуръатӣ сохтмонро тарк карда роҳи гурезро пеш гирифта буд. офтоби он рӯзҳо ҳарораташ то рафт камшаванда, ин саҳарӣ бо тамоми қувват заминро гарм мекард. барфи шабборида об шуда мерафт. Пулот гарм шуда нимтанаашро кашид. бо чизҳояш якҷоя баста ба китфаш партофту бо қадри роҳи оҳан ба қафояш баргашта ба самти сохтмон роҳ пеша кард. акнун вай донист, ки дар куҷо гаштааст. роҳе, ки сохтмонро бо стансия мепайваст, на он қадар дуртар аз кӯпрук мегузашт. вай роҳ мерафту ҳис мекард, ки гуруснааст, аммо бо хурсандии он ки баъди андаке вақт ба назди бинокорон мерасад, бо суръат қадам мезад. дили ӯро ягона орзуи зудтар ба сохтмон расида ва бо ғайрат кор кардан фаро гирифта буд. Пулот акнун ба худ савган ёд мекард, ки ба сохтмон баргашта дар меҳнат ба ҳама намунаи ибрат мешавад, то ки падараш ба қаҳрамонии Навраз Ваня Николаев
ба он додари хурдиаш дар бораи кори Пӯлод бо ифтихор нақл карда тавонад. Пӯлод сардори бригадаи бетонгарон Никитинро дар хаймаи Брезентия ёфт, ки он дар канори таҳкурсии котлавани барои сохтмони геси хурд сохташаванда рост карда шуда буд. рӯзи корӣ қариб ба анҷом мерасид. Никитин дар сари мизе менишаст, ки сохташ дағарбуғур ва пойҳояш ба замин гур карда шуда буданд. дар хаймаи ба ҷуз ин миз ва ду курсӣ чизи дигаре намеғунҷид танг буд. Никитин шақиқаашро бо кафи дасташ дошта ба дафтари ғафси клеёнкагӣ чизе менавишт. чубуқашро зери дандонҳояш гирифта дам ба дам мекашид. хайма аз дуд пур шуда буд. Пӯлод сурфаашро дошта натавонист. Никитин ба наздаш даромадани касеро шунида, дар ҳамон ҳолат, ки бо дасти чап шақиқаашро дошта буд, якпаҳлӯ баргашт. вай айнакашро то ба пешона бардошта буду чашмони шишавор кабудаш азияткашида менамуданд. Пӯлод тахмин кард, ки бригадирро дарди дандон азоб медиҳад. ва агарчи ҳанӯз ягон бор ҳам дандонҳои вай дард накарда буданду азоби инро намедонист, ба Никитин раҳмаш омад. дар айни ҳол фикр кард, ки аз зафти кор дар мавриди мувофиқ наомадааст ва шояд Никитин бо ӯ гап задан ҳам намехоҳаду дунё ба назараш торик менамуда бошад. аммо бригадир чубуқашро аз даҳонаш гирифта меҳрубонона табассум кард. маълум буд, ки зуракӣ табассум мекунад. ҳа, бинокори ихтиёрӣ, туро аз куҷо шамол паронид? воқеан шамоли тарафҳои мо бисёр сахт. вай курсии холиро нишон дода гуфт: бинишин, сутун бар ин рост наист. Пӯлод дар ҳол аз шинохтани бригадир хурсанд шуда, саросима ба курсӣ нишасту бо меҳрубонӣ пурсид: дандонатон дар мекунад чӣ? Никитин даст афшонда ҷавоб дод: чӣ ҷои гап, азоб медиҳад. ҳоло ту ин гуна кайфро аз сар нагузарондагистӣ. вай гӯё себи туршеро газида бошад, пешона чин карду баъд якбора хандид. аҷаб ҳодисае, ба хаёлам варам мекунаду варам мекунад. зер карда кафонам гӯям намекафад. варамаш маълум не. Пӯлод ҳам хандид, ки бо ин бригадир худро оддӣ ва озод ҳис мекард, гӯё ӯ шиноси деринааш бошад. варамаш маълум нест, гуфт Пӯлод. маълум мешавад, ки ба назари ман ин хел менамудааст. хайр ҷураҷон, чӣ хизмат? исмат чӣ буд? пурсид Никитин. номи ман Пӯлод. Пӯлод. Никитин як лаҳза чашм пӯшиду намоён буд, ки дарди дандонаш авҷ мекунад. дард ки бартараф гардид, гӯё бо як хайрият сар ҷунбонид. лаънатие, авҷ мекунаду боз меистад. ту аз минтақаи Турахонов ҳастӣ? пурсид Никитин. пеши чашмони Пӯлодро сиёҳӣ пахш кард. Турахонов маро пеш кард, гуфт Пӯлод. барои чӣ пеш кард? ту чӣ гуноҳ кардӣ? ман ҳеҷ гуноҳ накардам. рост мегӯӣ? ман шунида будам, ки Турахонов одами бофаҳму андеша, вай беасос намеронад кӯ. он вақт Пӯлод бо кушодадилӣ, ҳатто барои худаш ҳам ғайри чашм дошт, ба Никитин дар бораи касалиаш, кори дар совхоз кардааш ва баҳсу мунозираи охиринаш бо Турахонов ҳикоят кард. аммо аз нақли вай чунон ба назар мерасид, ки он чи Турахонов гуфтаасту кардааст, на он қадар ҳам даҳшатовар буданд. чунон ки худи Пӯлод он тавр тасаввур мекард. Никитин рӯяшро пок карду хаёлмандона гуфт: эҳтимол ту аз қаҳрат мегуфтагистӣ. шояд Турахонов ба ту некӣ карданӣ шудааст. ҷура, бо касалии сил шӯхӣ кардан набояд. Пӯлод ҷаҳида аз ҷо бархост. охир маро дар касалхона нахобониданд. дар совхоз ҳеҷ кас маро касал ҳисоб намекард. аз дигарҳо ақиб намонда кор мекардам. ба ҷоят шин, оташин нашав.
тундмизоҷиро бинеда, вай дуди чобуқашро аз назди Пулод бо дасташ он тараф ронда, суханашро давом дод. ба сари ҳама ин тавр фарёд мезанӣ? Ин хелбоши ба Турахонов айб накунем ҳам мешудааст. Пулод рӯ турш кард. барои чӣ маро аз сохтмон меронад? Ман ҳам кор кардан мехоҳам. дар бригадаи шумо. Ман бетонгарам. ман ғайратмандона кор мекунам. Рафиқ Никитин, худатон қоил мешавед. ҳоло ман туро нарондаам. вай чашмонашро сахт пӯшиду лунҷашро дошт ва дар ҳамон ҳолат гапашро давом дод. ин корат сазовори таъриф аст, ки барои дар ҷои худат дар қатори мардум кор кардан ин қадар кӯшиш мекунӣ. ин корат маъқул. лекин ба як гапам ҷавоб деҳ, ки барои чӣ дар ғалабакес кор кардан мехостӣ? ман дар ин бора ба шумо гуфтам. маро ҳанӯз ба ҷанг намегиранд. ман дар сохтмон кор карда барои тор-мор кардани душман ҳар қадар ки тавонам ёрӣ мерасонам. охир замон замони ҷанг аст, Рафиқ Никитин. Никитин абрувонашро чин кард. барои ҷанг мегӯӣ? сохтмони мо ҷура фақат барои ҷанг не, балки барои ҳаёти осоишта, барои оянда хизмат мекунад. бале, ҷанг давом мекунад, аммо мо ояндаро бунёд мекунем. агар ба атроф нею ба дуртар нигоҳ кунӣ, медонӣ чиро диданат мумкин аст? бисёр чизро дида метавонӣ ҷура. Никитин гӯё дарди дандонашро ҳам фаромӯш кард. ман аз овони кӯдакӣ дар Узбекистон зиндагӣ мекунам. ин ҷо зодгоҳи худам барин. дар ин ҷо чунон мӯъҷизаҳо офаридан мумкин аст, ки ту географияи республикаи худатро медонӣ? вай аз папкааш, ки дар рӯи миз мехобид, харитаи қатшудаи хеле кӯҳнаро гирифта ба назди Пулод кушода монд. дидӣ ҳанӯз чӣ қадар заминҳои мо корамнашуда хобидаанд. заминҳои бепоён, ҳамин қадар замини бекора хобидааст. дар ин ҷойҳо чӣ қадар пахта кишт кардан мумкин аст. эҳтимол ту аз дилат мегузарондагистӣ, ки бетонгар ҳастию ин гапҳо ба ту чӣ дахл дорад? охир ҷура дар бораи оянда фақат якчанд кас не, балки ҳамаамон фикр карданамон лозим. ҳамин ки ҷанг тамом шуд, мо ба ободонии биёбон шурӯъ мекунем. дар он ҷоҳо барои бетонгар ҳам кор аз мӯи сар бисёр мешавад. Никитин дасташро ба рӯяш такя карду бо чашмони софу равшани хаёлпарастонааш ба дуродур нигоҳ кард. баҳрҳои сунъи обанборҳо месозем, каналҳо мекобем, қишлоқҳои нав, шаҳрҳои зебо бунёд мекунем. дар онҳо заводҳо, стансияҳои электрӣ месозем. хонаҳои одамонро ғарқи нури чароғи электрикӣ мегардонем. бахт дари ҳар хонаро куфта омада мегӯяд: соҳибхонаҳо, пазироӣ кунед, орзую ормонатон, ки ин коммунизм буд, аз дари хонаатон даромада меояд. вай якдам хомӯш истоду баъд бо меҳрубонӣ пурсид: ҳамин тавр ту дар бригадаи ман кор кардан мехоҳӣ? бале усто, гуфт Пулод хурсандона. ин гапҳоро шунида бо шумо кор кардан шавқам боз зиёдтар шуд. дар ҳавои кушоди сершамол кор карданат хуб набудагист? боз сармо таъсир накунад? духтур ба ман гуфта буд, ки ҳамавақт дар ҳавои кушод кор кунам. дар ин вақт бари домани хаймаро бардошта, сарашро хам карда Рустам даромад ва дарҳол бо овози ғафси боқувваташ ба Никитин гуфт: инро ба кор гиред, Сергей ако, фиреб намехӯред, аз дасти ин бача кор меояд. касалашро бо ҳар роҳ табобат кардан мумкин. ҳавои ин ҷо ба вай фоидабахш. Пулод хурсанд шуда худро ба пешвози ӯ андохт. Рустам ако. Рустам Пулодро ба оғӯш гирифту ҳардуяшон бо меҳрубониҳо ҳолпурсӣ карданд. шерматамакам чӣ хел ҷавоб доданд шуморо? пурсид Пулод. ба зур ҷавоб дод. ба ҳар ҳол ин сохтмон аҳамияти республикавӣ дорад. ба совхози мо
иштироккунандагони ҷанг туда бармегарданд. Маҷрӯҳҳо. Кӣ аз ҷанг меояд, кӣ ба ҷанг меравад. Зиндагӣ гирдгардон аст. Никитин абрӯ чин карда ба ӯ нигарист. Аз ин дигар ҳазл нест магар? Бисёр касон аз ҷанг барнамегарданд. Ба ин чӣ мегӯӣ? пештарҳо Пулот ҳам ин гуна шӯхиҳои Рустамро намефаронид. аммо бо ӯ якҷоя кор карда, тамоми хислатҳояшро фаҳмида, дӯст шуда буд. Бинобар ин ҳоло ба бригадири пештараи худ тарофдорӣ карда гуфт: шумо ин касро намедонед, ки чӣ гуна одам аст. Ҳамеша хушҳол, худашон ҳам ярадор шуда омадагӣ. Никитин писханд зад. аз ту нағзтар медонистагистам. охир ин шогирди ман. то ҷанг мо ҳамроҳ кор карда будем. ӯро худам ба сохтмон шавқманд кардам. хайр ҷура, ин гапҳоро як тараф мон. туро ба бригадаам ба кор гирифтам. имрӯз истироҳат кун, аз пагоҳ ба кор баромадан гир. лекин фаромӯш накун, ки ман ту дар бораи оянда чӣ гапҳо гуфтем, дар диламон чӣ гуна орзую умедҳо дорем. ман монда нашудаам. мумкин аст ҳозир ба кор бароям, пурсид Пулот. Никитин боз манаҳашро дошта, оҳиста сарашро ҷунбонид. ихтиёрат, ба шӯъбаи кадрҳо рав, карточка гирифта хӯрок хӯр. корат барор гирад, гуфт Никитин. тақдири Пулот он рӯз на фақат дар хаймаи Никитин муҳокима карда мешуд. мактубе, ки пеш аз баромада рафтанаш навишта монда буд, ҳам Баҳор ва ҳам Халилбоборо дар ташвиш гузошт. онҳо намедонистанд, ки чӣ кор кунанд. ӯро аз куҷо ҷӯянду ёбанд. одатан Халилбобо хӯроки пешинро дар устохонаи оҳангарии худ мехӯрд. Баҳор аксар вақт бо духтарони кафшергар ё худаш танҳо хӯрок мехӯрд. он рӯз падару духтар қарор доданд, ки якҷоя хӯрок хӯранду дар бораи Пулот ногаҳон ва саросемаворона ва номаълум ғайб задани ӯ рӯ ба рӯ нишаста гапзанон кунанд. ҳаво соф ва хеле гарм буд. падару духтар аз ошхона як косагии ош гирифта, дар аҷириқзори на он қадар аз оҳангархона дури лаби дарё рафта нишастанд. оҳангари солхӯрда бо турби ширин ош хӯрданро дӯст медошт. Баҳор ба коса турб пора карда, бурда дар оби дарё шуст. сарпӯши косаҳоро бардошта буданд, ки бӯи оши ҳанӯз гарм гуппастзанон ба димоғашон зад. Халилбобо як бор ош гирифта ба даҳонаш бурду ба таърифи он даромад, ки чӣ қадар ширин аст. эҳе, расо оши хурданбоб шудааст дия. вай ба духтараш муроҷиат кард. ман як чизро пай бурдам, духтарам. ҳар вақт ки ман ба ошхона биёям, косаи маро пур карда ош медиҳанд. чунон серравған, ки аз ангуштонат мечакад. гӯшташ ҳам бомаза. аз афти кор Акрамхон моро эрка мекунад. Баҳор оши ба нӯки ҷумча гирифтаашро ба даҳонаш наандохта, бо оташинӣ гуфт: ман ҳам инро пай бурдам, дадо. ба қарибӣ дар ошхона ба ман чунон оши ширин кашида доданд, ки маълум мешавад, ки нисбат ба дигарҳо ба мо хӯроки нағзтар медиҳанд. ин корашон хуб не, дадо. ба хаёлам барои худашон оши алоҳида мепазанд, ба мо аз ҳамон ош медиҳанд. пирамард нафаси вазнин кашид. охир ҳамсояамон супориш додааст, духтарам. вай ин корро аз рӯи меҳрубонӣ мекунад. калон калон хӯр, ин чӣ корад? худи парранда донро якта чида хӯрдагӣ барин, бо нӯки чумча ош мехӯрӣ. мана бин, косаро холӣ кардам. Баҳор чумчаро ба як тараф партофт. ин аз рӯи инсоф не, дадо. мо ҷойи аз дигарон зиёдатӣ надорем. ман дар ин бора ба Акрамхон ако гап мезанам. бо ин корат ӯро меранҷонӣ, духтарам. бе ин ҳам дина вай аз ман хафа шуд. чеҳраи хандони Халилбобо якбора пажмурда гашт. аспсавор
ба оҳангархона омаду ба ман як хурҷин дароз кард. бинам ки хурҷин аз гӯшту равған пур. дар ин замон ин чизи кам не. гирифтед? пурсид ҳаросон шуда Баҳор. пирамард боз оҳи чуқур кашид. ман хурҷинашро гардонда додам. аз қаҳр рӯяшро турш кард. аз қадим одат шудааст ки ҳамсоя бояд ба ҳамсоя ёрӣ расонад. лекин ман он чизҳоро гирифта чӣ хел ба рӯи одамҳо нигоҳ мекардам. мардум дар кадом аҳвол ки бошад, мо ҳам қатори онҳо. гурусна бошанд гурусна, сер бошанд сер. Баҳор ҷиддиёна абрӯ дар ҳам кашида пурсид: равғанро аз куҷо гирифтааст? аз куҷо донам, гуфт Халилбобо. эҳтимол аз хонааш оварда бошад, ё мумкин аз захираи мудири хоҷагии мо гирифтагист. мудири хоҷагӣ дузд, гуфт Баҳор. даррав дузд набарор, духтарам. ҳоло ҳеҷ кас ӯро аз дасташ надоштааст. лекин росташро гӯям, ман ба вай бовар намекунам. дигар ин ки агар махсумча ба мо ёрӣ намедод, магар мо Пулодро нигоҳубин карда метавонистем. баъзан себ медод, баъзан асал. ҳамин ки пирамард Пулодро ба забон гирифт, чашмони Баҳор пардаи сиёҳӣ зер кард. Пулод барои чӣ рафта бошад? шумо саҳарӣ ӯро дида будед? пурсид Баҳор. пирамард китфонашро дар ҳам кашид. ҳеҷ ақлам намегирад. саҳарӣ хурсандӣ мекард ки ҳамин рӯзҳо ба кор мебарояд. ман ҳеҷ чизро намефаҳмам, ҳайрон шуда гуфт Баҳор. ҳама гапу кор дар ҷояш буд. Пулод бо мо. ба фикрам, акрамхонако ӯро дар сохтмон нигоҳ доштанӣ буд. охир вай чӣ қадар бо ҷаҳду ҷадал кор мекард. аз чӣ сабаб бошад? Баҳор табассум кард. вақти касалӣ ҳарораташ баланд шуда ҳазён гуфт. дар калааш фақат фикри кор ва ҷанг буд. фашистон хазида меояд, паронед мегуфт. кадом як баландиро муҳофизат мекард. гоҳо хаёл мекард ки замин мекобад. худ ба худ фармон медод: ҳаракат кун, тоб биёр, аз борон тарсидӣ. бо падараш, бо муаллима гап мезад. бо Агидат Раҳмон ҳам баҳс мекард. чеҳраи Баҳор аз нав тира гашт. вақте ки шумо хатчаи ӯро нишон додед, ман ҳеҷ бо чашми худам ба ин бовар накардам. дигарон дар ин бора медониста бошанд. гап дар як ҷо намеистад, духтарам. болу пар дорад, меравад, гуфт Халилбобо. саҳарӣ боз чӣ гапҳое нашунидам. худат медонӣ ки устохонаи оҳангарӣ бозор барин. одамон меоянду мераванд. гапҳои ҳархела. баъзеҳо ману ту бар ин ҳайронанд. вай аз таҳти дил кор мекард. ҳамқишлоқиҳо ҳанӯз таърифашро ба ҷо намонда, бинед ки гурехта рафт мегӯянд. дигарҳо ҳақорат мекунанд. бетоб шуду аз тарсаш гурехт мегӯянд. дарёро бастан мумкин, лекин даҳони мардумро не, духтарам. аз ақиби онҳо садои суми асп шунида шуду ҳардуяшон ба он тараф рӯй гардонданд. Турахонов ба назди падару духтар омаду ҷаҳида аз асп фаромад. дастархонатон пур аз нозу неъмат бошад. салом ба меҳнаткашони ҳалолкор, гуфт Турахонов. вай дасти Халилбобо ва Баҳорро гирифта фушурд. ҳолпурсӣ кард. марҳамат, бо мо шинед, ҳамсоя. насибатон ҳар чӣ бошад, бо ҳам мебинем. мана боз помидор ҳам дорем. Турахонов аз рӯи одат тозиёнаашро ба мӯзаи ялақосияш зада гуфт. раҳмат, падарҷон, вақтам танг аст. сари роҳ мегузаштам ки ҳардуятон нишастаед. салом дода гузарам, гуфтам. воқеан аз найранги писари Содиқов хабар доред? шумо ягон чиз медонед? пурсид Баҳор шитобон. медонед, ба хонаамон меравам гуфта хатча навишта мондааст. ҳеҷ маълум не ки барои чӣ ин тав кардааст. ба хонааш мерафтааст. Турахонов чашмонашро нимпӯш карда бо оҳанги ғазабомез хитоб кард. вай ба хонааш нарафтааст, гурехтааст. вай бинокорони минтақаи моро шарманда кард. шӯҳрати онҳоро доғдор кард. ба қарибӣ мо байрақ мегирему, аммо дар байни мо гуреза будааст.
ман медонистам ки вай ҳамаи моро гаранг мекунад. баҳор хомӯш истода натавонист. Акрамхонако, охир вай бо ихтиёри худаш омада буд. Чӣ хел гуреза мешудааст? касалии силашро фаромӯш кардӣ? ҳамин ки касалаш авҷ кард, ба тарсу ларз омад. худаш ҳам тарсид ки ба нохост афтида монданаш мумкин. касалии сил чӣ дахл дорад? вай фақат шамол хӯрда буд. боз гуфт Баҳор. мо аз куҷо донем ки шамол хӯрда буд ё касалии кӯҳнааш авҷ кард? маълум аст ки бемор шуд. дигар истодан нахосту тарсида гурехт. халил бобо хомӯш буд. бо намуди ғамгинонааш нони дар об тар кардаро ба хотир меовард. баҳор бошад ба Турахонов ҳеҷ чиз гуфта натавонисту фақат ӯро чашми дидан надошт. вай ба гапи Турахонов зид баромаду хашмомез хитоб кард. ин гапатон нодуруст. Пулот на тарсончак ва на гуреза. Турахонов саҳлангорона лаб инҷ кард. хайр, Пулот чӣ хел бача? дар бораи вай ту чӣ медонӣ, Баҳорхон? характери одам фақат вақти ба сахтӣ дучор омаданаш пурра маълум мешавад. одамҳои зур мубориза мебаранд ва ғалаба мекунанд. заифон бошанд, мегурезанду халос. вай ба рӯи Баҳор бо диққат нигоҳ кард. рангу рӯи вай сард ва тира шуда буд. аз афташ чуқур ба хаёл рафту баъд бо қатъият гуфт: азизони ман, гуфтан намехостам, хайр акнун мегӯям. Пулот дина бегоҳӣ дар назди ман буд. кори сабуктар талаб кард. ман гуфтам, фикр кардам мебинам. аз афти кор худаш ҳис кард ки бо он дардмандӣ дар сохтмон буданаш беҳуда аст. охир сохтмон ҷои истироҳат не. монду рафт. баҳор чизе гуфтан мехост ки Турахонов бо ишораи омирона ӯро боздошт. ӯро ҳимоя накун, Баҳорхон. аз рӯи одамгарӣ ӯро фаҳмидан мумкин. вай касал. аз вай чӣ ҳам талаб мекунӣ? оҳанги Турахонов шафқатангез буд. баҳор пай бурд ки дар чашмонаш дилсахтиаш намоён. лозим набуд ки ба сохтмон омада худро қаҳрамон нишон диҳад. намедонам ки вай ба чӣ хаёл рафта ин корро карда бошад. дилам гувоҳӣ медод ки аз набудани ман истифода бурда ин морро бо дилатон гарм мекардед. ҳамавақт тарафи ӯро мегирифтед. ба ивази некиҳои шумо ин курнамак мана бо чӣ ҷавоб гардонид. хайр, дар ин бора боз гапзанон мекунем. ҳозир ман бояд ба канал рафтанам лозим, гуфт Турахонов. вай ба чеҳраи Баҳори маҳзун ва гарангшуда нигоҳи тезе партофту ба кадом як гапаш хандааш гирифт. баъд ба аспаш савор шуда барои хайрухош даст бардошт ва ба тарафи канал резачорпо рафт. падару духтар гӯё дармонашон хушкида бошад, ба замин нигоҳ карда дергоҳ хомӯш истоданд. аз афти кор Турахонов ба дили онҳо тухми шубҳаро нишонида рафта буд. баҳор як кулухи санг бар ин сахтро гирифту ба об андохту оҳ кашид. ҳеҷ бовар намекунам, дадо, бовар намекунам ки Пулот тарсида гурехта бошад. Акрамхонако гӯё рост бар ин гуфт. ғазаби ӯро мефаҳмам, лекин бо вай розӣ шуда наметавонам. Пулот бо ҷону дилаш коркарданӣ шуда омада буд. вай дар ин ҷо аз ягон чиз шикоят накарда буд. вай аз ҳеҷ сахтиву азоб наметарсид. охир худатон ҳам шоҳид ҳастед ку, дадо. халил бобо бо нармӣ ба духтараш нигариста андешамандона ришашро меканд. гапат рост, духтарам. фарзанди одамони бофазилат бо ихтиёри худаш ба сохтмон омада буд. барои чӣ гурезад? ин гапи намешудагӣ. дар ин ҷо ягон сирре ҳаст, дадо, гуфт Баҳор, аниқ кардан дар кор. пирамард лабашро хоида гуфт, аммо нахот Акрамхон беҳуда дар бораи вай гап занад. охир ману шумо, дадо, Пулотро нағзтар медонем. ин гапат дуруст, духтарам. лекин ману ту магар фикр карда будем ки Пулот сохтмонро тарк карда меравад. маълум ки ягон воқеа рӯй додааст. аммо чӣ? Пулотро медонему
бо ӯ чӣ рӯй дод, инро не. баҳор зонуяшро зери куртааш гирифта, бо дастонаш оғӯш карда ба он тарафи соҳил, ки он ҷо заводи металлургӣ сохта мешуд, нигоҳкунон менишаст. дар он сохтмон одам ба назар наменамуд, лекин садои шарораҳои кабуду зангории кафшерӣ ва тақутуқи фулузот ба гӯш омада мерасид. Вай агар ба падараш ана дар ҳамин завод кор мекард. Вай кафшергари электрӣ, падараш оҳангар. Чӣ гуна як ҳунарманд аст падараш. устухонаи оҳангарии ӯ танг асту торик. падараш ҳамавақт шикоят карда мегӯяд: каландҳо зуд мешикананд. замин санг бар ин сахт, духтарам. вақте болғаро гирифта ба оҳан мезанад, падараш чӣ сохтан хоҳад, оҳан ҳамон шаклро мегирад. дар чунин дақиқаҳо халилбобои лоғарандому боқувват дар байни дурахти шарораҳо равшании бозигару сояҳои он ба сеҳргари накӯкор ва пурзури афсонаҳо монанд мешавад, ки ин ҳолатро фақат дар оҳангархонаҳо мебинед. дадо, гуфт Баҳор, барои чӣ дар сохтмони завод бисёр корҳо кайҳо боз бо техника карда мешаваду дар мо ҳамаи корро дастӣ мекунанд? таҳаммул, духтарам. вақту соаташ ояд, ба ёрии мо ҳам мошинаҳои бисёр меоянд. худат мебинӣ, ки мошин дорему, лекин ин кам. бо каланд дарёро бастан албатта душвор. ҷанг тамом шавад, он вақт мешавад. пулот орзу мекард, ки мошинаҳо бисёр бошанд. гапи падарашро бурида гуфт Баҳор. дар ёдам ҳаст, ки вақти бори аввал сохтмонро нишон доданам, дар назди як экскаватор истода шахс шуда монда буд. тамоми каналро бо ҳамин гуна мошинаҳо мекандем, гуфта буд. духтарам, ҳамин тавр мешавад, гуфт Халилбобо. он вақт каландҳо, зоғнулу мисронҳои барзиёдро ба ҳамин завод медиҳем, ки об кунад. баҳор қариб тамоми пайкарашро ба ҳаракат оварда бо шубҳа гуфт. акрамхонако гуфт, ки пулот аз вай кори сабуктар пурсидааст. бовар намекунам, дадо. вай ихтисоси бетонгариро омӯхта буд. магар бетонгарӣ кори осон аст? бо ҳама баробар замин мекуфт. дар ин сохтмон шояд ягон ҳунар ёд мегирифт. вай боғайрат аст. ман ба вай ҳасад мебурдам. кори ман рост аст, ки сабук. дилам дар китобхона танг мешавад. корҳои сахту душвор карданам меояд, дадо. мӯйлабҳои Халилбобо аз хандаи шӯхиомез рост шуданд. ман мебинам, ки вақтро беҳуда намегузаронӣ. дугонаҳоят ба ту ҳунар ёд медодагистанд. бале, дадоҷон, ман ҳам пулот бар ин ҳунар меомӯзам. шумо зид нестед ку, дадо. майлат, духтарам. кӯҳнаҳо мегуфтанд, ҳунар беҳтар аз моли падар. дар ҷавонӣ ҳунаромӯзӣ ғанимати пирӣ мешавад. ҳунарро ҳеҷ кас аз ту кашида намегирад. баҳор чобукона ба тарафи падараш баргашта, ӯро оғӯш кард ва аз сару рӯяш бусид. раҳмат, дадоҷон. агар ман аз китобхона равам, шумо хафа намешавед? халқро ба китобхонӣ ташвиқ кардан, ба кас китоби нағз ёфта додан ҳам кори савоб. лекин духтарам, ман одами коргар шудани туро магар ман намехостам. вай боз як оҳ кашид. ба институт намерафта бошӣ, касб омӯзӣ? баҳор боз абрувонашро чин кард. дадо, бо пулот чӣ шудааст? ҳеҷ намефаҳмам, ки барои чӣ рафтааст. гапро дигар тараф бурда, баҳор давом дод. аммо ман ба шумо, ба худам ҳар қадар бовар мекарда бошам, ҳамон қадар ба вай ҳам бовар мекунам, дадо. пирамард рӯяшро ба дигар тараф гардонд, то ки духтараш ашки дар нӯки мижгонҳояш овезони ӯро набинад.